сехонагаи фурӯшӣ 112 квадрат дар доми Адолат блоки Б ошёнаи шашм. Бино худаш да ошёнагай. Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Хонаи имрӯзаи мо дар шаҳри Кӯлоб булварне мегӯям бародаро. Назди боғи Сафар Амиршоев мешавад. Ин тараф бошад гардиши хиди вайни Гарадог мешавад. Дар ин тараф кафе донишгоҳи Абу Абдуллои Рӯдакӣ шашлики Акаи Сайвалӣ. Территорияш беҳад территорияи хубай бо тамоми чиза чораш фурӯхта мешавад. 895,000 сомон. Дар назди бино ҷой барои гузоштани нақлиёт, ҷой барои бозии кӯдакон хело ҳам фаровон аст. Лифти бино кор мекунад. ҳама тарафи дувори бино ҷой барои гузоштани нақлиётҳо, ҷой барои бозии кӯдакон. Айнан анами хел макон боз дар пушти бинора лифташ фаъолият мекунад, яъне ки кор мекунад. Хонаи имрӯзаи мо дар ошёнаи шашама 112 квадрат дари главнии бино дар дари хуб доми Адолат блоки Б. Инам хел дохил мешем. Масоҳат 112 квадрат хона бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. ҳар ҷойдаки инам хел кафе насб кардаги, инам хел омадаги калидору тараф ошхона хади рафтаги тиёпли пол дорам бародарои гиромӣ. Хуб ҳам хел нақшааш сар мекунем. Ошхона якум хона, дуюм хона, сеюм хона мешавад. дар ин қисмат мешавад ҳоҷатхона ва ҳамом. Дарош ҳамаш дарои нав замонавӣ калидор паталок хишрӯ гирифтаги дар даромадгоҳи тараф ҷейвон кардагианд барои гузоштани либосотон, пойафзолотон ҳамаш. шурӯъ мекунем аз ана ҳамин хонаи якум. Хонаи якуми мо ана ҳамин хона аст бо тамоми чизи чораш. касе ки мехара метемаш дута қолин партофтаги, кондитсионер насб кардаги, тиреза жалюз гирифтаги, парда ва инами қисмат дамием якта телевизори калони дигарам насб кардагани паталокҳои хонаро ниё ки чӣ хел паталокҳои хушрӯе. раҳмати калон ба ҳамон одамое ки хонаро барои фурӯш тайёр мекунанд, не ки бо сифати баланд ремонтиш мекунанд. ва инаш ҳаст хонаи дуюми мо. дуюм хона мана ҳамин ба ҳисоб меравад. дар ҳамин ҷоҳам хел қолин партофтаги, ҳамаи хонааш ламинат гирифтагиан, ҷейвон кардагиан, ҷои нишаст ва фикрам ҷои дарс тайёр кунӣ кӯдака, иҷа радиатор мондагиан, тирезо падакони дуран пластикиан. ин қисматда ҳаст якта телевизори дигар, як дизайни аҷоиб кардаги. анами хел мием мешавад хонаи сеюми мо. сеюм хона мана ҳамин ба ҳисоб меравад. иҷадам ҳамхел телевизор насб кардагиан бародарои мо. хонаи хоб аст албатта, боз мисли ҳама вақта гуфтам ки ҷейвон аст, парда, паталок фигура задаги, люстра, абой дорад, дариҷа як балкони калон наки хишрӯ дорад. инам хеле ҷора бисёриё мегиранд, ошхона мекунанд, ҷои спални мекунанд. проекти зура 112 квадрат. ман ҳамин хонаро ма давраи коробка будам шуда худам навор карда будам. ва инаш ҳаст ошхона. ошхонаш гарани ошхонаи калони хишрӯ, тирезаш панорамаи, кондитсионер насб кардаги, холодильник дорад, кухни гарнитур, сатфоиза. масъалаи об мушкилӣ нест. витяшка, газплита, стирални машина ҳама чира дорад. ягон камбина дорад. ҳамин ошхонашонам яктаи дигар насб кардагиан телевизор. бародарои гиромӣ, ин қисмат мием мешавад ҳамом, санузел ҳамаш гирифтаги, оина мондагиай ва ин қисматда мешавад ҳоҷатхона. хонаи имрӯзаи мо дар доми Адолат ҳамат медонем блоки Б аст, ошёнаи шашм 112 квадрат, сехонага, люкс ремонт кардаги бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. нархи хонаи имрӯза 895,000 сомонӣ бо таъмири олӣ бо тамоми чизи чораш. рақамҳои соҳибмулк ҳаст, занг занед, муомила кунед, арзон мешавад.